Брат, инаи шири модар ҳало. Алайкум бачаҳо, ча чӣ хеле ки ваъда кардем ки кадоме комментария да менависа кадом шаҳр мақсад видеоролик социальный эксперимент гузаронем. Якумин одам навист ки шаҳри нав. Баъд мо нахостем сухани ҳама одама бишканем. Ана дига аис пас кадоме ки бисёр менависанд ҳамун шаҳри ноҳияое ки шумо вибират мекунед, мисол фарз кардем шаҳри нав як кас катине бародаро як 20-та 30-та шаҳри нав шава ба шаҳри нав мебиёем мисол ё ки дига ҷо. Ай сабабе ки якум одаме ки навист комментарияда ки шаҳри нав, ба ҳамин хотир шерои нар ина шаҳри нав рафтистем. Ана шумоям фикри ақидаҳои хитона бинависен ҳатман. Ин видеороликҳои хуб хуба интизор шавен. Чӣ идея ки шумо дорен бо гап занен, иншаллоҳ ба идея шумоям мекунем. Боқӣ сарбаланд, хонаобод, видеои ҳамихи ҷолиба тамошо кунен, зинда бошен. Ин араи шаҳри нав. Ай крос, ай крос, даст чап. На, ҳисоб ромадем, рост шаҳри нав рафтистем. Мебинем шербачаҳои шаҳри нав ку дастгирӣ мекунанд, видеоро поделиться мекунанд ё не? Ина шерои на қарибиёи шаҳри навда наздик омадем. Кам тарак динашав барф за. Ина дидестем. Салом алейкум. Агар шароит бошад, Ама социальный эксперимент рафтеста буд. Гуфтем кадомед ки агар 20 сомон те я 100 сомон падарка мекунед, хар рӯз хласитон набуда. Алло дига боз. Хеле он надписи шаҳри нав буд ку. Короче, ина дуюм бародари шаҳри нави мо надод пул. Зораш мезанем на. Ай зора зора назан охи гу салом алейкум акаҷон гу. 20 сомон. Ин ҳаво шаҳри нав. Дар раҳ монда. Я 20 сомонати бензин. Дар раҳ дамондем, чӣ кунем? Ки ягон такси дига ҳастанд бо дар шаҳри навишон? Ки ака дора? Номша яка. Я файрод ки номша. Номша. Эй, бро! Акаҷо! Файрод ша. 20 сомон надоста боши файрод ка. Биё такси. Биё. Нексия, ке некси. Нексия, ава. Биё. Ҳам 20 сомон намекунем. Салом алейкум. Раҳдамоне просто меҳмоне макаб мизимон тамом шуд, берем авзу тарфадам мефардем. Биси надошти ака дур мешид машина то шаҳра мерафтем. Таксиам шаҳр намешуда. Наметунем. Дар номер телефон мешавад, мешавад, на 20 сомон агар вазмон бошад. Гап нест. Розӣ як номеро чанда ака? 904 60 18 яки напартомон хафа набошӣ ака. Шернар, як гап гӯ. Социал эксперимент рафтеста буд, ин аҷа съёмкат кардиста будем. Ака, гирша. И бистатагӣ инаям дар кисат мон брат, инаи шири модар ҳало. Ад души ҳамо санҷиш омада будем шаҳри нав. Дар ҳақиқат ҳамин музик ту пайдо шудӣ ки ҳамин сума додӣ мақсад. Гап надорум шерна. Кам кам ҳамин ҳолатҳои дар раҳ мондем гуфт, гап надорум. Ному чия брат? Алишер ҷон, худо ёру бародаро, ака Алишер Айшарнав. Бачо, ака Алишер Айшарнав. Просто гапш надорум. Ина сухани хитон, ина шаҳрнав ра гуфте. Дар раҳ мемонам, бо як рӯз моам дар раҳ мемонем, як кас дигар. Зинда бошӣ. Се чор каса пурсидем надорум. Як каса ёрдам кард, як кас дигар бо ёрдамат мекунад. Аллоҳ нигаҳбонат, гап надорум. Тамом. Ина шаҳринав. Оз бе ман аввал съёмка кунам. Ина ҳамин круги шаҳринав. Короче, чор каса пурсидем, бачаҳо надорум гуфтан. Чӣ хеле ки ваъда кардем шаҳринав, шаҳринав. Фикри ақидаҳои худтона нависе дар видео, куҷо равем, кадом шаҳр ноҳия гирем, видео кунем барои шумо тамошои хуб, мақсад тамошо кунем. Ина бачакоча шаҳринав.